шумо бисёр мехоҳед ки либосҳои босифат аз Туркия заказ кунед, аммо одамӣ боварӣ намедонед. пас мо ба шумо интернет-магазини Шермардон Shopро бароятон тавсия медиҳем. либосҳои босифат аз Туркия бо доставкаи зуд ва нархи дастрас, оптом ва донаакӣ. барои заказ кардан дар номери ватсаби рӯи экран буда нависед. агар аз номи канали мо гӯед, ба шумо 10% скидка мекунанд. доставка ба Тоҷикистон ва тамоми шаҳрҳои Россия. Шермардон Shop шуморо бо либосҳои босифаташ қоил мекунад. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. тобои варзишгари маъруфи тоҷик Лоиқ Раҷабов 8 рӯз монд. рӯзи 23 апрел Лоиқ Раҷабовро ки рекордаш 13-2 мебошад, як муҳорибаи ҷиддӣ бо варзишгари бебохти Прага Алекс Мартинес бо рекорди 7-0 интизор аст, ки ин муҳориба дар сезони нави созмони PFL дар соли 2021 барпо хоҳад шуд. дар ин моҳи бузург мо якҷоя дар ҳаққи варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов дуои нек карда умедворем ки даст боло мешавад ва ба ӯ танҳо муваффақиятро таманно мекунем ва чун ҳар вақта дар комментария Лоиқ ба пеш менависем. ҳабиб Нурмагомедов чемпиони UFC ба Тони Фергюсон маслиҳат дод. пеш аз оне ки мухлисон аз хурсандии муносибати хуби Фергюсон бо ҳабиб шод шаванд, Тони боз худро бо ҳамлаи суханҳои таҳқиромез ба ҳабиб нишон дод. Тони ҳатто талаб кард ки ҳабиб барои мубориза бо ӯ шартнома бандад. он чизе ки Тони дар маҷмӯъ навиштааст пешкашатон мекунем. ман бо ҳабиб муҳориба мекунам ва ин ягона ҷангест ки падари ӯ мехост ва онҳо розӣ шуда буданд. давиданро бас кун ва шартномаи лаънатиро имзо кун, ҳабиб гуфт Тони. аммо ҳабиб бо посухи худ ҳамаро ҳайрон кард ва Тониро дӯсти деринаи худ хонд. биёед гӯш мекунем ки ҳабиб чӣ навиштааст. дӯсти дерина Тони: маслиҳати ман ба шумо ин аст ки диққати худро ба дорӯиш равона кун, навиштааст ҳабиб. ҳабиб мефаҳмад ки Тони комилан аз ақл девона шудааст ва дигар бо ӯ ҳеҷ гуна гуфтишунид карданӣ нест. ту чӣ фикр мекунӣ? ҳатман дар комментария навис ва мо бошад бо шумо хайру хуш мекунем.